Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Дӯстони азиз, имрӯз рӯзи якшанбе қарор дорам дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ Ишбексатторов, якшанбе бозор. Навор кардем говҳои гусоладор, буқачо, буқо барои бастан, ғуноҷино, моли майда, хушхор, дусоқ, гусфандои баррадор, ҳамаи намуди мола ба қадри имкон навор кардем, ғайр аз буқои калон. Буқои калона бисёриш нархош аниқ нашид, барои ҳамин навор накардем. Нархи кунҷора 4 сомон, 4 сомону 20 дирам. Видеора то охир тамошо кунед, ҳамаи ҷоша тамошо кунед видеора, иншоалло ҳамаи намуди мола меёред. Барои пешрафти канал яктаи лайк, касоне ки дар канали мо обуна нестанд ба канал подписатсия кунед. Тамошобинони азиз, савдо шид гови гусаладори маҳаллӣ. Гови арзон, она гусолаш мудда ё дуюмзойда ё сеюмзойда, ӯ якумзой нест, аниқа, ана шохошабине. Саҳар бега 3-6 литр шир дора гуфт, и баланди баланд шаyd. Ами 2,5 та ширтия басай бафирм. 7200 ҳози савдо кадеста буд 2 минут пеш. Ами савдо шида уже максимум ё 73 ё 74 савдо шидаги ами. Наи го. Алафи холиқати 2 литри 4 литр ё 2,5 литри 5 литр шир метеям. Мана яти дига гои гусаладори маҳаллӣ, гои майда арзон 10,000 нархаш савдо мешавад. Агар ёша бинед саҳар бега 4-5 литр шир дора. Гусолаш нар мода? Гусолаш. Мода гусолаш. 10,000 савдо мешавад. Бозори озирашта нарх кардаги нест. Ям ҳамин атрофи ай 7 то 7.5 нархаш ҳамин тайра. Як тай дига гои гусаладори маҳаллӣ якумзойда. Гусолаш нарай қача калонтар шидаги будааст. Саҳар бега 3,5-4 литр шир дорад. нархша 9,000 мега савдо мешавад. Бозор 7,000 пурсидааст, ҳозираш додагӣ неста. 7,000 бозор кардааст. Якумзой гои маҳаллӣ кам тарак нигаҳ мекунед, иншоалло роҳи соз мешавад. гусолачишам созад. Молбозори Ишбексатторов, ноҳияи Дӯстӣ. Нана савдо шидаста буқача 4000 сомон қачаи деҳқонӣ. Мана оли савдо дорад 4000 да биромад. ҳозираш додагӣ нест. 4000 кадеста додагӣ нест. Ана қача 52 мега 5200 савдо мешавад. Бозор 4200 кард мега баланди баландаш. Айвайда камтарам кардагӣ ҳастанд. барои подписчиҳои чӣ буқача пурсидаги будем марамад. Я те дига буқача барои бастанам мешавад. ирам 5200 мега савдо мешавад. 4500 бузур кардааст. калоша бинед. молай қафош бинед. қачаи соза 4500 баланди баланд шаи. айвайда камтарам пурсидааст. молбозори Ишбексатторов, ноҳияи Дӯстӣ. Мана дутта буқача барои бастане ки нарша камтар баланд гуфтаст. ози аввали бозорай барои ҳамин айрон нашен қимат нага. инора ай 45 то 5000 мумкин мекашад. дутта буқача 6000 оли бозор нарх кардагӣ нест. 6000 гуфта шиштагиам
این 5.53 بگم هیچی نمیکنه مایلش کلانش اکو میشه 6000 بگم ولی بازار کنکریت نرخ کردگی نیست من بخوای نیم تیار برای بستن هم میشه 6700 سومونی بازار روزی کرده است دودگی نیست روزی رشنه خب برای بستن 6700 سومونی روزی کرده شتگیه ana bu yakta bıkaçayı diga narxış 5100 so'mga 4300 bozor karda istaybuzi 4300 bıkaçara karda istay balandış 4300 da ayvayda pastaram karda istay Dutta bıkaça 5300 bozor karda istay nabi har dışa Molo iskaray 5300 karda istay bozor Nayca bu 5 تا دیگه با خبرای بستن ای 7000 ای 6000 بزرگ کرده است اینا رو میگن 5 تا ایشم 7000 سودا میشوه بزرگ ایران 6000 بلندش ayvayda kamtaram karda istay buqa baroyi bastan 5 ta buqa 7000 savdo meshava bozor oли narx kardagi neist Qunojin برای ملکنی 7000 narxش savdo meshava hozir 57 karda istay amira 5700 dodagi neist برای ملکنی بهترین است bu yakta qunojinchai degan 3000 روزی کرده است دودگی نیست. یعنی سوم خوشکنی میتیا. 700 سوم خوشکنی میتیا. 3000 نهوزی در پیش ما سودا کرده است. انشالله پرادش خوبه. Paradaş karpat monanda. 4000 mega narxa balandi 3700 kadaga avayda poyonam karda istam. Sezor hafsada o'zi dide istam. Mana kasoni ki baroy mulkuni тухли кофта гаштан аядита пирошам будаю ай неҷа сар мешава не ҳардаш ани сар мешава 1.5 мазори тухлиҳо бо савдо мешаванд 300-400 савдо доранд иншолло барои молкуни созам 1.5 мазориянд бо муомиладора بازار روی نرخ کردگی نیست. اولی بازار سحر. آن پشکاروی کالونی فاربر تماشا کنید.
Qishqoram Qishqorjon ay 2800 ҳамаша як ҷоя кардаист тавзӣ 2800 молои қабадиён аст. Як донбора тамошо кунем абу 2800 сомонӣ ҳамаша як ҷоя пурсидаиста оз додагӣ нест. Мана қишқорчо ҳамаш савдо шуд. 6 та я 5 тама? 5 та, 5 таш меам, вай хуш нест. 5 таш 1730 сомонӣ савдо шуда. Ҳамаш қишқорай 1730 сомонӣ. Мана союш, мана братишка фруктагия. Молодец. 1730 сомонӣ. Ayol furuşamiz. Alishir aka narxini ayting. Qaysi? To'qimlarmi? To'qimlar 15 dan. To'qimlar 15 dan. Va qo'zilarchi? Qo'zilar 13 dan. Qo'zilar. Boshqa 15 dan. Modosh 1500, nay baracho mayda 1300, nay gusfandi barador. Barador ana. Mana. Barasham nay o'sha. Gusfandi yosha. Rusaq. Rusaq. 2200 savdo mesha. Akay Najmi. Mana chupona, akay Najmiddin. Mana akay Alisher starshi. Mana. 1500 тухлиё муомила дорам. На инош 1300 муомила дорам. На иш, на ин майдо. На даташ Qishqoram 2200 мега савдо мешава. 1900 бозор пурсидаиста. Не даташ муда қисир рози мегирем оғуна. Ва Qishqoramро тамошо кунем. Не даташ совло. Муда. Нора нархиш 2000 бозор 1700 кадаиста модора. Союш ма. Лайкора фаромӯш накунед. Молдо оламон. Мана тухлиё барои молкунӣ. $800, $900 пеш-пеша 1000 сомӣ бозор кардаиста. тухле. Ҳамаш барои мол кардан иншоллоҳ беҳтарин аст. Ҳамаш қисира ёша ёли. Qishqor рафтагӣ нест. 800, 900, 1000 сомӣ кардаиста. барои нархоро фаҳмидан боша беҳтарин. барои молкунӣ мегира иншоллоҳ ва қариби Qishqor мерава. соли оянда гӯсфандои баҳридор мешаванд.